яъне ки то ин ҷониб дар ҷумҳурии тоҷикистон нархи барқ 22 дирама дар бар мегирифт, тирам агар шаҳрвандии Россияро нагирӣ. баъд бисёри нафарҳо оиди финали конкурс савол додагиянд ки кай конкурс сар мешавад. ширкати дорувори шифофармо барои шумо хизмат мекунад. доруҳо барои зиёд кардани риш ва барои зиёд кардани мӯи сар, инчунин ҳиҷома кардан дар шаҳри Москва ва равғани тозаи сиёҳдона, доруҳо барои зиёд кардани қувваи мард ва барои нест кардани простатит, инчунин доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, видеоро та охирша тамошо кунед. як ахбороти нав баҳри шумо пешниҳод мекунам ва дар идомаи барнома комментарияҳоро мехонем. дар видео ҳатман лайк мондана фаромӯш накунед. нархи барқ дар ҷумҳурии Тоҷикистон боло меравад. аз кай ва чӣ қадар оиди ҳамин суҳбат мекунем бо қарори нави ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. қимати истифодаи барқ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои аҳолӣ ҳудуди 4 дирам боло рафта 26 дирам муқаррар карда шудааст. бар асоси қарори ҳукумат ки ахиран тасвиб шудааст, нархномаҳои нав шурӯъ карда аз 1 октябри соли равон муқаррар мегарданд. яъне ки то ин ҷониб дар ҷумҳурии Тоҷикистон нархи барқ 22 дирама дар бар мегирифт ва шурӯъ карда аз 1 октябри соли равон нархи барқ 26 дирама дар бар мегирад. ин нархномае ки мо гуфтем барои хонаҳои истиқоматӣ муқаррар шидагиаст ва барои корхонаҳо бошад нархи барқ баробар мебошад ба 60 дирам. тамошобинони азиз, мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. дар ҳамин ҷа як чиза қайд карда мегзарам. касое ки ҳуҷҷатҳошон буд шидагиай ва мехоҳанд ки границаи Қазоқистон бигзаранд, ма ба шумо як бародари хидмат тавсия метиҳам. ин ҳамин рақамода занг бизанен, ҳатман айноми ма гап занен. худованд розӣ боша, соқ ва саломат бо нархи арзон шуморо аз границаи Қазоқистон мегзарона ва боз ёрдамтон мекунам барои аз граница пересикат кардан. Баротов нависондай: ассалому алейкум ака, регистратсия продлид накардестиян Москвада. Чӣ ба ака? Сабабшам ма дар як видео қайд кардагӣ будам ки яке аз сабабҳош ҳамин мебошад ки дар ояндаҳои наздик як қонуни нав ба имзо мерасад дар Федератсияи Россия. ҳар як муҳоҷир метавонад ки худша баъдан худаш регистратсия кунад, вале боз чандин сабабҳои дигар мумкин дошта боша, иш аниқ нестай. ба ҳамин хотир ҳозир бисёри нафарҳо аз ҳамин ҳолат истифода бурда регистратсияҳои фалшиви тайёр карда ба муҳоҷирот додестиян. бо эҳтиёт бошен. абдулло нависондай: ассалому алейкум бародар, чӣ ба саволи мада ҷавоб медоден? агар грижа боши хизмат мебаранд ё ин ки не, лекин бояд ҳуҷҷати тасдиқкунанда бахтона дошта бошен. як каси дигар нависондай: салому алейкум ака, аз кай рейс душанбе урумчи сар мешавад ва билет чанд пулай? рӯзи парвозаш ҳозирашда гуфта шидагӣ нест ва нархи билетчам аниқ нестай. саидов нависондай: салом акаи Сорбон, ҷавоб медодем. барои кӯдака Тоҷикистон бурдан чӣ ҳуҷҷат дар кораи кӯдак як моҳай давернс дар корай, албатта ки тамом, так билет дар кор нестай. Сафаров нависондай: салом ака, падарам паспорти Россия гирифт, ман бояд граница гузарам, агар қазоқ гузарам мешавад? бале, падарат паспорти Федератсияи Россияро гирифтагӣ боша, и ба ту ҳозирашда барои ҳуҷҷатот ягон плюс надорад, то ҳолеро ки тирам агар шаҳрвандии Россияро нагирӣ, метавонӣ ки аз границаи Қазоқистон истифода барӣ ва ҳуҷҷатҳои худро аз сари нав дуруст кунӣ. як каси дига нависондаи: салом, 100 бор якта саволама навистаистам. амнистия мешавад барои маҳбасон ё илтимос ҷавоб диҳем? пешакӣ раҳмат. бародари азиз, тақрибан 5 ё 6 бора ма ба ҳамин саволи та, агар хато накунам, ҷавоб додастам. дар ин бора ягон информатсия нестай ва агар ки авф шидани боша, мо ҳатман видео мекунем, мефаҳмонем ба шумо. ҳозирашда ягон гап нестай. Садирович нависондай: ака, призо чиянд дар бозӣ? баъд бисёри нафарҳо оиди финали конкурс савол додагиянд ки кай конкурс сар мешава. ма ба ҳамаи шумо хотиррасон карданем ки то билетҳои бозӣ буд нашава, мо конкурса гузаронда наметонем. ба ҳамин хотир як дастгирии дигар кунен, 100 чанд донаи дигар билет мондагиай, як донаи ё ки 10 донаи билет бихарен, агар мо рӯзи финала аниқ мекунем. 33 дона конвертҳои пулӣ приз дорад конкурси мо, нархи як дона билет 200 рублай.
касе ки мехоҳад билет бихара инами картаи Сбербанк да сумтона партоен. И карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. Ногуфта намона аксия қати билет бихарен ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. Чектона да инами рақамҳои WhatsApp қати номтон рӯй кунен, ҷошда билетотона рӯй мекунем. Як дастгирии дигар кунен минатдор мешавам. Рустам Иззатуллоев нависонда: салом ака, ма Россиядаем, метавонам ай Тоҷикистон права гирам. Дар ҳоле ки худат набошӣ наметавонӣ права гирифта. Ва як чизи дигарам тавсиятон метиҳам ки агар шумода ҳуҷҷати ронандагӣ дар кор боша, метавонем ки дар ҳамун мактабҳои Федератсияи Россия бихонен, қонунӣ ҳуҷҷати ронандагӣ бигирен. Вале агар праваи тоҷикӣ гирифтанӣ бошен, то хитон набошед дар Тоҷикистон имконият нест. Далер нависонда: чанд сум тием аз хизмат озод мешем. 26880 сомон қонунӣ дар банк пардохт мекунен, дар муддати як моҳ соҳиби военӣ билет мешен. Ҷалолов нависонда: ака ҳар рӯз хабари нав мегӣ, ҳамун барои депорт хабар надорӣ кай авф мешава. Авфи муҳоҷирорам ягон информатсия нестай. Мумкин ки соли нав да шава ё ки мумкин нашава. ҳичи гуфта наметавонам дар ин бора. Рустам Рабонӣ нависонда: ака ҷавоб те, ман моҳи июлда 27 дуромадам, хизмат мебаранд. Агар ки 27 сола шидагӣ бошӣ дар ҳамун моҳи июл, тра дига ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд. Озодӣ. Ворис нависонда: ҳами гивита тамом намешава радной, дига намонда видеоҳо намон. Бародари азиз, коре ки сар кардем то охира расонданша, камтарак сабр кунен ва агар ки маъқултон набоша тамошо накунен, просто тамом. Кам мондагиай барои ҳамура ба охир расондан. Дусматов нависонда: безор карди қати рекламаҳо. Касе да маъқул нест гуфтесам тамошо накунен видеоҳоро. Ва ман ай рекламаҳо ҳеҷ вақт дасткашӣ намекунам, чунки реклама кардан як манбаи даромади мо ба ҳисоб мерава ва ҳозираш да чихеле ки хитон медонен YouTube да блогеро пул наметиҳад. Ба ҳамин хотир аз тарафи реклама мо каме ҳам бошад даромади хидмона дорем. Илтимос хоҳиш мекунам маъқултон набоша тамошо накунем, просто тамом. Илҳом Шамсиев нависонда: ассалому алайкум ака, ман сардори оила гузаштагиам. Касое ки сардори оила гузаштагиан ва ё ба хизмати ҳарбӣ даъват карда намешаванд. касое ки соҳиби ду фарзанд мебошанд, вайҳорам инчунин аз даъваткунӣ ба хизмат озод мебошанд. Магомед нависонда: патенти ма сӯхт, чо кунем бо айсар патент кунем. Патенти та сӯхта боша аз ҳама роҳи осон ва бериск ҳамин мебоша ки граница мегзарӣ, аз сари нав медроӣ, ҳуҷҷатота аз сари нав мекунӣ. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.